درود. اخبار رادیو تاجیکستان از پیشنهاد شما در استودیو مفتونه خلمتزاده. توجه نمایید به سرخط خبرها. سفر کره پیشوای ملت به شهر راغون و افتتاح یک قطار انشاءات. معرفی دستاوردهای ساحه خوراکواری تاجیکستان در نخستین نمایشگاه بین المللی صنعت خوراکواری. سیر و گشت شبانه ساکنان و مهمانان پایتخت در آستانه استقلال. این و دیگر خبر و گزارش‌ها در برنامه اخبار رادیوی تاجیکستان. امروز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان به شهر راغون تشریف آورده یک قطار انشاءات تعیناتشان گوناگون از جمله بنای نو پروکراتوره و ناظرات انداز را مورد استفاده قرار دادند. همزمان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در نیروگاه راغون از خوابگاه بنیاد نموده جمعیت سهامی کشاده تاجیک هیدروالکترومنتاژ بازدید نمودند. در همین جا به سرور دولت محترم امام علی رحمان همزمان لایحه نو بناهای علاوگی آشخانه و دیگر انشاءات یاری رسان که در آینده بنیاد می‌گردند معرفی کرده شد. در ادامه بازدید کاری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در نیروگاه راغون با جریان کارهای ساختمانی در سربند این انشاءات بزرگ هیدروانرژتیکی شناخته شدند. بنا به اطلاع پهنای سربند در پایان آن 1800 متر، پهنای آن در بالا 612 متر، پهنای تخت پشت سربند 20 متر و حجم عمومی مواد در سربند خوابانیده شونده 79 میلیون متر مکعب را تشکیل می‌دهد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در ادامه سفر کاری از جریان کارها در نقب نقلیاتی 39 بازدید نمودند. نقب نقلیاتی 39 یکی از انشاءات مهم نیروگاه راغون بوده برای تأمین نمودن دسترسی نقلیات از ساحل راست به قسمت پایانی مجمع نیروگاه هم در دوره ساختمان و هم در دوره استفاده برای نیروگاه پیش بینی شده است. راهبر دولت محترم امام علی رحمان تاکید نمودند که اجرای کارهای حجماً بزرگ ساختمانی در شرایط مرکب زیرزمینی نتیجه استفاده تجربه پیشرفته، تکنولوژی معاصر و زحمت متخصصان وطنی بوده. ضرور است که برای باز هم با صفت و سر وقت اجرا نمودن کارهای بنیادی تلاش بیشتر ورزیده شود. امروز در شهر دوشنبه نخستین فورم و نمایشگاه بین المللی صنعت خوراکواری تاجیکستان 2026 آغاز یافت که در آن دستاوردهای ساحه خوراکواری تاجیکستان در سالهای صاحب استقلالی معرفی گردیدند. گزارش آماده نموده همکارمان بزرگ مهری علی ادامه بخش این موضوع است. در دوشنبه اولین فورم بین المللی صنعت خوراکواری تاجیکستان جریان دارد که در کار آن بیش از 500 نماینده از 15 کشور دنیا اشتراک دارند. در کار فورم مسئله‌های رشد ساحه، جلب سرمایه‌گذاری و جاری نمودن تکنولوژی‌های معاصر بررسی می‌گردند. چورابینی از جانب وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو جمهوری تاجیکستان با دستگیری حکومت کشور تشکیل کرده شد. در آن بیش از 500 نماینده از 15 کشور از جمله استحصال کنندگان محصولات خوراکواری، شریکان بین المللی، نمایندگان کورپوس دیپلماتی، کارشناسان و دایره‌های تجارتی اشتراک نمودند. ضمن فورم گفته شد که برگزاری چنین چورابینی‌ها برای ایجاد همکاری‌های نو، تشکیل زنجیره‌های نوی تأمینات و تحکیم رابطه‌ها بین استحصال کنندگان وطنی و شریکان خارجی اهمیت مهم دارد. امسол вазорати саноат ва технологияҳои нав 5 форуми соҳавиро баргузор мекунад. ин чорабиниҳо барои татбиқи иқтидори бузурги тоҷикистон дар самти содироти маҳсулоти хӯрокворӣ ва рушди истеҳсоли воридотивазкунанда муҳиманд. ҳоло тоҷикистон ҳамасола қариб $1 миллиард маҳсулоти зарурии хӯроквориро ворид мекунад. мо мехоҳем ин иқтидорро чанд баробар афзоиш дода, на танҳо бозори дохилӣ, балки бозорҳои минтақавӣ ва байналмилалиро низ бо маҳсулоти ватанӣ таъмин намоем. در دایره فورум масъалаҳои муҳими рушди соҳа аз ҷумла сифату бехатарии ашёи хом, имкониятҳои сармоягузорӣ, ҷорӣ намудани технологияҳои нав дар истеҳсолот, инчунин ҳамгироӣ ба занҷираи ҷаҳонии таъминот баррасӣ шуданд. ҳамзамон роҳҳои васеъ намудани ҳузури маҳсулоти тоҷикистон дар бозорҳои байналмилалӣ, навсозии техникии корхонаҳо ва мубодилаи таҷрибаи пешрафта мавриди муҳокима қарор гирифтанд. дар озарбойҷон 10 ширкат бо сармояи тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст ки 7 онҳо фаъолият доранд. ба назари мо бо дар назардошти иқтидори ҳамкориҳои ду кишвар ин рақам ҳанӯз кофӣ нест. мо албатта мехоҳем ин иқтидорро минбаъд рушд диҳем.
дар ҷанбасти рӯзи якуми форум иштирокчиён дурнамои ҳамкорӣ, таъсиси робитаҳои нави шарикӣ байни истеҳсолкунандагону паҳнкунандагон ва роҳҳои баланд бардоштани рақобатпазирии маҳсулоти Тоҷикистонро дар бозорҳои байналмилалӣ баррасӣ карданд. имрӯз дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон маҳфили адабию эҷодии шукӯҳи истиқлол баргузор гардид. гузориши ҳамкорам Нуралӣ Давлат аз рафти маҳфил омода гардидааст ки манзуратон менамоем. дар оғоз президенти Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон Қобилҷон Хушвахтзода иброз дошт ки олимони академия ҷашни бузурги миллатро бо дастовардҳои арзандаи илмӣ истиқбол мегиранд. гуфта шуд ки миллати тоҷик бо ҷонфидоии фарзандони содиқ ба ватан ба истиқлолу ваҳдат ноил гардид. аз ин рӯ ҳар фарди ҷомеаро зарур аст ки барои ҳифзи он бояд кӯшиш намоянд. ҳамаи мо шумо аз таърих огоҳ ҳастем ки ин истиқлол, ин сулҳ, ин ваҳдат ба осонӣ ба даст наомадааст. дар паҳлӯи роҳбари давлат 150,000 ҷавонмардоне буданд ки ҷони худашонро аз даст доданд ва ин мулки орому осудаву ободро ба мо ҳадия карданд. зикр гардид ки таи 35 соли истиқлол ва ваҳдати комил самтҳои муҳими ҷомеа рушду пешрафт намуд. аз ҷумла ба соҳаи илму адаб таваҷҷӯҳи махсус равона гардид. дар ин муддат аҳли зиёд тавонистанд ки асарҳои арзишмандро эҷод кунанд ва ба ояндагон мерос гузоранд. иззат доштан ва ирода доштан ва истиқлол доштан маънии муҳтавоии истиқлолро ифода мекунад. аз ҳамин неъмат бархурдор ҳастем. парчами мо ба эҳтизоз дароварда мешавад. ана суруди миллии мо шунида мешавад ва чеҳра ва фарҳанг ва тамаддуни мо ва забони мо садо медиҳад. ҳамаи ҳамин муқаддасоте ки ман зикр кардам намоди истиқлоли як давлати миллӣ ҳастанд. дар идомаи маҳфили шукӯҳии истиқлол шоирону адибон шеърҳои тозаэҷоди худро ки дастовардҳои 35 соли истиқлоли давлатиро инъикос мекунад қироат намуданд. бо ҳама илму фанаш аз қитъае бар қитъае. дар остонаи ҷашни истиқлоли давлатӣ симои шаҳри Душанбе боз ҳам зебову дилрабо мегардад. шабона сокинону меҳмонон дар кӯчаву хиёбонҳо ва маконҳои истироҳатӣ сайру гашт намуда аз фазои идона баҳра мебаранд. дар ин хусус ҳамкорамон Париноз Худобердиева гузориш медиҳад. то ҷашни 35-солаги истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагӣ 20 рӯзи дигар мондааст. чуноне ки мебинем корҳои ободонӣ дар пойтахти кишвар ба авҷи аъло расидааст. кӯчаву хиёбонҳо ва гулгаштҳо ранги дигарро бавар кардаанд. шиору овезаҳои тараннумгари истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми гӯшаву канори шаҳри Душанбе ба чашм мерасад. ин навбат мушоҳидаҳои мо дар шаҳр нишон дод ки сокинони кишвар ба сайру гашт баромадаанд. хурду бузург дар фазои истиқлол бо рӯҳияи идона дар маконҳои истироҳатӣ қадам мезананду меболанд ки дар чунин муҳит зиндагӣ доранд. пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон беҳад зебо шудагӣ. ҳамин одам шаҳр ба мебарояд бисёр зебо. ҳамин қадар хурсанд мешавам ки шаҳри мо ҳамин қадар зебо ба пеш рафта истодем. аз он хурсандам ки дар мамлакати мо ҳама шароитҳо фароҳам оварда шудааст барои зиндагии одамон. бисёр хуб аст ки ҳамин қадар мактабҳои олӣ кушода шудааст. ҳамин тавр шаҳри Душанбе дар остонаи истиқлолият на танҳо бо чароғониву бунёди иншооти нав, балки бо шодиву сурури сокинону меҳмононаш ҷилвагар аст. ин фазои идона ва бунёдкориҳои пайваста гувоҳи он аст ки пойтахти мамлакат ба сӯи ободиву пешрафти бештар қадам мегузорад. анҷоми барномаи ахбор аз Радиои Тоҷикистон.